Салам алейкум! Хушамале Бадангара! Добрый вечер, дорогие друзья! Добро пожаловать в Дангара! Сегодня здесь, на улице, прохладно, но я уверен, что здесь, в этом зале будет не только тепло, но и жарко. И начало положат ваши аплодисменты. Давайте разогреем и себя, и этот зал вашими оглушительными овациями. Дангара – слово из 7 букв. Но это слово имеет важнейшее значение для независимого Таджикистана. Дангара – земля, где родился лидер Таджикистана Эмомали Рахмон, за которым идет весь таджикский народ. Дружественно, с улыбкой идет по дороге счастья, благополучия и процветания. Дангара – это земля благородных и мужественных представителей Таджикистана. Добро пожаловать в Дангару, уважаемые друзья! Welcome to Dangara, dear friends! Сегодня здесь, в этом ринге, в этом замечательном спортивном комплексе пройдет поистине великое событие – битва за титул Исмаили Самани 5. Уже 5-й год подряд проходит этот турнир, на который приезжают сильнейшие бойцы с самых разных уголков планеты. Сегодня к нам приехали гости не только из России, Узбекистана, но даже из Бразилии, из Китая, из Афганистана. Сегодня здесь будет по-настоящему жарко. Но прежде чем мы начнем наш турнир, позвольте мне представить вам организаторов и спонсоров сегодняшнего мероприятия. Организаторы турнира – Лига боевого самбо и бойцовский клуб «Истеклол». Генеральный спонсор – «Золотой ключ». Официальный спонсор – «Формула-55». Спонсоры турнира – рынок «Карвон», телевидение «Варзиш Спорт», «Кахи Малика», «Лининг», кинотеатр «Кайхон», «Точикон Холидей» и «Мегафон». Под ваши аплодисменты, дорогие друзья! И сейчас позвольте мне под звуки фанфар пригласить в ринг участников сегодняшнего события. Уважаемые друзья, встречаем сборную Таджикистана и сборную Республики Узбекистан. Сегодняшних событий. Вот они, настоящие богатыри, бойцы, которые, не щадя себя, проливая пот и кровь, тренировались, готовились к сегодняшнему событию. Сборная команда Республики Таджикистан! И здесь, на гостеприимной и дружеской земле Таджикистана, мы встречаем наших друзей, но сегодня соперников. Это сборная Республики Узбекистан. Дамы и господа, позвольте мне пригласить в ринг председателя комитета по делам молодежи, спорта и туризма при правительстве Республики Таджикистан. Пожалуйста. И также в ринг мы приглашаем президента Лиги боевого самбо Ахтама Хакирова. سلام علیکم دوستان عزیز، مهمانان گرامی قدر،
من هر یکی شما رو با دیار زیبا منظری دنقره خوش آمدید میگویم. امیدواری کامل دارم که بازی امروزه برای تحکیم دوستی میان خلق‌های تاجیکستان و ازبکستان سازگار می باشد و برای تشکیل کنندگان جهتی تشکیلی چون یک شورابینی سطحی بلند من عرض و سپاس و منتداری بیان میکنم و به شما ورزشگران محترم برای رسیدن به هدف عالی یعنی قهرمانی در بازی امروزه من برای رو بردباری خواهم. تشکر زیاد. Дорогие друзья, давайте проводим бойцов. Им сегодня предстоит тяжелая работа. Пожалуйста. Под ваши аплодисменты провожаем бойцов. Это участники матчевой встречи между сборными командами Таджикистана и Узбекистана. Мы желаем вам удачи. Разогревайтесь, готовьтесь. Дорогие друзья, дамы и господа, Лига боевого самбо и ММА Республики Таджикистан и также бойцовский клуб «Истеклол» с гордостью представляют Гран-при чемпионата Азии по боевому самбо. Ladies and gentlemen, the Combat Sambo and MMA League of Republic of the Tajikistan proudly presents the Combat Sambo Open Asia Championship Grand Prix. Первый бой. And the first fight in the category of 66 kilos. And to the red corner, please welcome from Tajikistan, Muin Tajik Gafurov! Чемпион мира по ММА 2013 года. Чемпион мира по боевому самбо 2013-2014 года. Его профессиональный рекорд 10 побед, всего 2 поражения. Его боевой вес 66 килограмм. Рост 172 сантиметра. Muin Tajik Gafurov. He is the MMA World Champion 2013. Combat Sambo World Champion 2013 and 2014. His professional record is 10 wins and only 2 losses. His weight is 66 kilos. Height is 172 centimeters. Muin Tajik Gafurov. Ladies and gentlemen, and his opponent in the blue corner, please welcome from China, Zhou Tao. He is the MMA Dragon Cup champion in China. His professional record 8 wins and 2 losses. His weight is 66 kilos, height is 174 centimeters. Zhou Tao from China. И рефери в ринге, судья международной категории Артем Тарасов. Так, пожали руки. Внимательно слушаем команду. Затылки бьем, позвоночный столб не бьем, в пах не работаем. Колени. Ассаламу алейкум, дӯстони азиз. алоқамандони варзиш. Акнун гузориши мо аз ноҳияи Данғара, аз марҳилаи панҷуми ҷоизаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ манзури шумо мегардад. Инҷо Муин Ғафуров аз кунҷи сурх бо рақиби хиш аз Чин Ҷаотао ҳар ду ин варзишгароне ҳастанд ки дар яке аз ширкатҳои бонуфузи One FC баромад мекунанд. Акнун бибинед Муин ба ҳуҷум гузашт дар ҳол тавассути пой ва даст бисёр қавӣ аст ва ин барои Муин имконияти бештар дод. дӯстони азиз, акнун бале бори дигар хуш омадед ба маҷмӯаи варзиши ноҳияи Данғара. дӯстони азизу арҷуманд ва муҳорибаи аввалине ки дар ин толори бошукӯҳи варзишӣ сурат гирифт, ин ҳамон чеҳраи шинохтаи варзиши тоҷик Муин Ғафуров аст ки борҳо дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ана ҳамин гуна муҳориботи омехта ё самбои муҳорибавӣ Тоҷикистонро намояндагӣ кардааст ва ёдовар мешавем ки дар ин ҷодовари дараҷаи байналмилалӣ Артем Тарасов ин қувозмоиро ҳакамӣ мекунад ва Муин Ғафуров дар ҳамон лаҳзаи аввале ки ба ҳарифаш наздик мешуд аллакай як ҳайкик гузаронид. Баъдан ҳамон дар ибтидои рақобат текдауни аввал низ ба номи ӯ навишта шуд. Акнун дар ҳолати партерӣ низ мо медонем ки Муин Ғафуров як маҳорати боло дорад ва акнун ба ҳамон усулҳое ки дар болои партер ё дар болои мад иҷро кардани ҳамон гуна усулҳо роиҷ аст
муин ғафуров ҳамон усулҳоро бубинед зарбаҳо низ мегузаронад ва муродали дар ин маврид шумо чӣ гумон мекунед? оё қабл аз анҷом ҳам метавонад таслим кунад ҳарифашро? бале дар ин ҷо аслан агар бубинем унвони муин ғафуров чемпиони ҷаҳон аст дар рештаи самбои муҳорибавӣ ва бисёр осон бубинед ҳолати лад додани дастро муваффақ мегардад ва хеле рақиб дар ҳолати ногувор аст. фикр мекунам ин бисёр ҳолати аҷиб аст барои муин ба даст овардани ғолибият. хеле мавқеи хубро хос гирифтааст ва ҳолати лад додани даст ҳамин тариқ муин ғафуров дар ин ҷо ғолибиятро ба даст овард. акнун аввалин пирӯзӣ аст ки муин ғафуров инро ба даст овард. бале ин аввалин пирӯзӣ ва ёдовар мешавем дӯстони азиз, дар ҳамон лаҳзаҳои аввал дар дақиқаи сеюми қувозмои муин ғафуров тавонист ки ғолибиятро туфайли лад додани дасти ҳарифаш ба даст биёрад ва хотиррасон мекунем ки ин қувозмоӣ дар марҳилаи гран-при ҷоми осиё оид ба самбои муҳорибавӣ баргузор гардид ва акнун муин ғафуровро дар марҳилаи финалӣ тамошо хоҳем кард. На первой минуте 44 секунде первого раунда победу болевым приемом одержал Муин Таджик Ғафуров. дӯстони азиз, акнун ба хотири муин аст ин кавкубиё. хуб дӯстони азиз, акнун мо рақобати аввалро дидем. намояндаи ҷумҳурии тоҷикистон муин ғафуров ва рақиби хеш аз чинӣ баромад кард ва ҳунари зебо нишон дод ва рақобати дуюмро инҷо барои мо муаррифӣ мекунанд ва мо мунтазир мегардем рақибонро барои омодагӣ дар ин ҷо ва ҳолати хеле ҳам зебо. Уважаемые дамы и господа, вам предстоит увидеть бои в матчевой встрече между сборными командами Таджикистана и Узбекистана. И я с удовольствием вызываю в ринг участников первого матчевого боя. Весовая категория до 68 килограммов. В красный угол приглашается из Таджикистана Джахангир Тахиров. Он является бронзовым призером чемпионата Азии по панкратиону 2014 года. Его профессиональный рекорд – 2 победы, 2 поражения. Его боевой вес – 68 килограмм, рост 170 сантиметров. Джахангир Тахиров. И в синий угол ринга добро пожаловать из Узбекистана Мардиев Фахридин. Мардиев, Узбекистан. Он чемпион Азии по универсальному бою. Его профессиональный рекорд – 7 побед, 1 поражение. Вес 69 килограммов, рост 173 сантиметра. Фахридин Мардиев. Рефери в ринге Артем Тарасов, судья международной категории. дӯстони азиз, ҷуфти дуюм акнун дар ин ҷо вазни 68 килоро муаррифӣ мекунад. ҷаҳонгир тоиров яке аз варзишгароне ки қаблан дар ҳайати клуби варзиши Taj Fighter тамрин мекард, ҳоло дар клуби варзиши Истиқлол. рақиби ӯ Фахридин аст аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ки аз кунҷи кабут аст. хуб дӯстони азиз, бубинед ҳоло оғоз гардид рақобат ва ман дар бораи ҷаҳонгир чиро медонистам. ҷаҳонгир дар мусобиқаҳои мухталиф аз ҷумла дар ҷумҳурии исломии Эрон, дар Россия чанд маротиба ман ҳамроҳ будам ки дар онҷо ширкат варзид ва ба қадре дар росто баъзан партере ки аз азам хокиров омӯхтааст хуб аст, аммо дар муқобили чунин рақиб бисёр ҳам мушкил аст барои ҷаҳонгир, чунки дар ин чунин бубинед ин ҳолате аст ки ҷаҳонгир яъне ғайрикасбӣ зарба мезанад. он бояд ҳамеша мунтазир гардад ва ҳолате ки албатта хубтар, қулайтар бошад фикр мекунам. бале бале ва тибқи ҳамон нишондод ё омори расмӣ намояндаи Тоҷикистон Ҷаҳонгир дар мусобиқоти сатҳи бонуфузи байналмилалӣ 2 бурд ва 2 бохт дар корнамои варзишиаш дорад. варзишгари Ӯзбекистон бошад 7 бурд ва 2 бохт дорад. ва бубинед аз ҳамон лаҳзаи аввал ки гуфтед ҳамон самти зарба заданаш гӯё ғайрикасбӣ бошад ҷаҳонгиро, яъне ин ҷо то ҷое ба назар ҳам мерасид ва бубинед ҷаҳонгир бубинед дар ин ҷо ҷаҳонгир баъзан зарбаҳое мезанад ки таваккалро ихтиёр мекунад. дар ин ҷо бале таваккалӣ, бале
чунин зарбаҳо ба кор намеояд. Бояд ҷаҳонгир хубтар дарк кунад рақибро, чунки паҳлавонони ӯзбекистонӣ бисёр тавассути ҳам зарба хубтар аст, ҳам дар гӯштин бисёр ҳам олӣ ҳастанд. онҳо бисёр ман дидам дар аксар мусобиқаҳо ба тавассути гӯштӣ низ ба кор мебаранд. аммо барои ҷаҳонгир бубинед меомӯзад рақиб ҷаҳонгирро чӣ гуна меомӯзад. сараввал чун мебинад ки ҷаҳонгир дар чунин муҳит бояд бештар баромад кунад, чунки таҷриба гирад. бубинед рақиб хеле қавӣ аст ва ҳолати буғӣ карданро ҳатто мехоҳад истифода барад. барои ҷаҳонгир бошад лозим аст аз ин ҳолати ногувор барояд, вагарна мушкил аст. бале бубинед дар ҳамон сонияҳое ки ҷаҳонгир мехост аз пои ҳарифаш дорад, яъне усули гӯштини тарзи озод ё юнону римӣ ба ибораи дигар фарҳангиро истифода кунад, вале варзиши ҳарифи ӯзбекистонӣ ӯ фавран аз ҳамон гардани ӯ дошт, яъне ӯ ҳам усули буғӣ карданро ба маврид мехост истифода кунад. бубинед ҳамон тавр ки ишора кардед ҳарифашро фавран омӯхтала кард. ман барои ҷаҳонгир ҳеҷ вақт маслиҳат намедодам барои ростов кор кардан. бубинед дар ростов на он қадар муваффақ аст. шояд часпише ки аъзам хокиров дар фардер бисёр маҳорати баланд дорад, барои шогирдон ӯз меомӯзад. бояд ҷаҳонгир ҳарчи бештар кӯшиш кунад даст ё буғӣ карданро истифода барад, вагарна барои ҷаҳонгир зарба задан таваққуф кардан аллакайн нишон аз он аст ки андак ҳарос аст. бояд ҷаҳонгир чун шере ки дар клуби варзиши истиқлол тамрин кардааст, бале шер ин анамон шер ҳам худ рамзи пирӯзӣ, рамзи мубориза аст. бисёр ҳамо дар симои шер бисёртар ҳамон беҳаросӣ, бисёр далерӣ, ҷасурат ва боз ҳам ҳамон бисёр ҳолати баланди мардонагиро мебинем. бале яъне ҳамин гуна хислатҳои мубориз будан ба баҳри акнун боз ҳам ҷаҳонгир иштибоҳ кард, яъне баъзан рафтан бар муқобили рақиб аспои доштан. агар рақиб дорад инҷо ҳолати истиқбол аст мегӯянд, ба қавли русӣ встреча мегӯянд. бале рӯи ҳам дар ин ҳолат шояд бо зарбаи зону ё зарбаи пой ҳолати ногувор барои ҷаҳонгир шуданаш мумкин аст. ба ин хотир ҷаҳонгир бештар таваҷҷӯҳ намояд ва анамин ҳолати хуб аст барои ҷаҳонгир, хуб аст анамин ҳолатҳоро истифода барад, вагарна мушкил аст бо чунин рақибе ки қадар бубинед чӣ гуна ҳатто ба ҳуҷум мегузарад рақиб. бале фахриддинро доимо намояндаи ӯзбекистонро мебинам ки ба ҳуҷум мегузарад, аммо ҷаҳонгир бояд худро дифоъ кунад ва канор гирифтани ҷаҳонгир низ бештар ба кор намеравад. бояд ҳамеша яъне канор гирифтани мавқеи хешро дорад, бояд ҳар ҷое ки мувофиқ бошад. мухлисон бармехезанд. бале бубинед чӣ гуна мухлисон бо шуру шавқ, яъне имрӯз ташнаи пирӯзии варзишгарони тоҷик ҳастанд. ана ин гуна усулҳои гашта задан, топ хӯрда, зарба задан ки дар навъи варзишҳои самбои муҳорибавӣ бисёр мухлисонро ба ваҷд меорад. инҷо варзишгари ӯзбекистон фахриддин як зарба иҷро кард ва бештар акнун бубинем ки варзишгари тоҷикистон ҳамон тавр ки ҳамсӯҳбати ман ишора карданд зарбаҳои таваккалӣ мехоҳад гузаронад ва дар ҳолати партер чун аз мураббиаш ё устодаш аъзам хокиров омӯхтааст, бояд бештар ба ҳамон усулҳои партерӣ такя кунад, чунки ҳарифи ӯ ҳам бениҳоят чусту чолок менамояд. бубинед ҳатто бубинед ҳуҷумҳои пайвастаи намояндаи ҷумҳурии ӯзбекистон ҳар лаҳза ба чашм мерасад ва ҳамеша ҳуҷум самти ҳуҷуми хешро гирифтааст, аллакай омӯхтааст ҷаҳонгирро ва медонад ки дар куҷо зарба занад ва кадом вақт барои қулайтар аст. бубинед гаштаи баргашта зарбаҳои ӯ, аммо ҷаҳонгир боз ҳам иштибоҳ мекунад. бояд ҷаҳонгир мавқеи хешро дошта бошад, бояд яъне ба таври касбӣ зарба занад. ана муҳим чӣ аст? раунд ба анҷом мерасад. аммо бале раунди аввал ҳам ба анҷом расид. Ӯзбекистон ёдовар мешавем ки қувозмоиҳо аз 2 раунд 5 дақиқагӣ иборат ҳастанд ва ҳарифи ӯзбекистонии варзишгари тоҷикистон низ нисбатан қомати баландтар дорад ва шояд аз ҳамин лиҳоз ҳам бубинед ӯ нисбатан дар таносуби яъне ҳуҷум як бартарӣ дошт ва аз ҳамон сонияҳои аввали қувозмоӣ ба хати ҳуҷум мегузашт ва варзишгари тоҷикистон дар ҳамон раунди якуми қувозмоӣ бештар хати дифоъро ихтиёр карда буд. дар бораи ҷаҳонгир ҳаминро медонистам. ҷаҳонгир қаблан дар клуби варзишии таҷфайтер машқ мекард. ман борҳо бо Аҳтам Хокиров ҳамсӯҳбат гаштам ва доири ҷаҳонгир мепурсидам. ҷаҳонгир дар толор хуб машқ мекунад. ман бори саркашӣ кардани ҷаҳонгирро аз толор надидам, аммо ин ҳашкунҷа дигар аст, тамоман дигар аст. толор дигар аст, аммо маҳорат нишон додан дар ин ҷо умуман дигар аст. бубинед муин чӣ гуна касбия зарба мезанад ва ҳатто ба саросимагӣ роҳ намедиҳад. аммо барои ҷаҳонгир лозим аст ки мактаби бузурги ин клубҳои варзишро аз қабили таҷфайтер ва
клуби Истиқлолро омӯзад ва дубора зарба занад. Вагарна бо чунин зарбаҳо, бо чунин ҳуҷумҳо ман яъне пирӯзии Ҷаҳонгирро дур мебинам. Ман худем ман раунди аввалро ба манфиати намояндаи Ӯзбекистон мебинам. Ва агар чунин раунди дуюм агар ҷараён гирад, пас зафар барои Ҷаҳонгир хеле дуртар аст. Ман намехоҳам ки Ҷаҳонгир мағлуб шавад. Ман ҳамеша тарафдори он ҳастам ки имрӯз ҷавони тоҷик тавонад, аммо бояд нишон диҳад. то ҷое бубинед, Аъзам Хокиров вақте ки назди Ҷаҳонгир омад, бисёр барои маслиҳат дод ки Ҷаҳонгир ин шанс аст барои ту. Шонсе аст ки имрӯз муваффақ гардидаӣ дар ватани хеш дар байни чунин мухлисон зарба мезанӣ ва ҳунарро нишон медӣ. Бояд ҳамеша зарба шавад. Ҷаҳонгир бояд чун оташ аланга занад ва зарбаҳояш қавӣ бошад. Аммо бибинед Ҷаҳонгир инавбат ба ҳуҷум мегузарад. Шояд дар раунди дуюм ӯ имконияти хуб дорад. аммо як аз ҷониби дасти рости ҳарифаш аллака як зарба қабул кард ва акнун ҳамин гуна зарбаҳо ҳастанд ки як нав шасти ҳарифро сустар мекунанд ва баъд ин васила варзишгаре ки бештар дар хати ҳуҷум аст метавонад ки зарбаҳои худро чӣ тавассути пой ва чӣ тавассути даст ба ҳадаф бирасонад ва ана ҳамон мушти обдоре ки воқеан тақдири ин қозмоиро ҳал кунад воқеан кам ба чашм мерасад аз ҷониби ҳарду варзишгар ва акнун боз ҳамон ҳолатҳои партерӣ ва аз чӣ бошад муродали ки дар ҳамон лаҳзае ки Ҷаҳонгир мехоҳад ки ба ҷониби пойҳои ҳарифаш ҳуҷум кунад, яъне дошта ягон усули сари китф ё аз болои худ ҳаво доданро иҷро кунад, ба ӯ муяссар намегардад. ман фикр мекунам инро албатта довари дараҷаи байналмилалӣ Артем Таррақсов низ дар кардааст ки ин лаҳза назорат мебарад ва аллакай бубинед Ҷаҳонгир ана акнун дар ин ҳолат фурсат фаро расида. бале акнун аз имконияти зебо анамон мактаби партери Аъзам Хокиров дар ин ҷо бояд ба кор равад. Вагарна бубинед ҳолати буғӣ кардан рақиб доштааст. Хеле ҳолати номувофиқ аст барои Ҷаҳонгир ва Ҷаҳонгир аз ин ҳолат бояд дарҳол худро раҳо кунад ва зарба занад. Вагарна чунин зарбаҳои поӣ бо зонуе ки аз ҷониби варзишгари ӯзбекистонӣ аст, ӯро метавонад дар як ҳолати нохуш оварад ва ҳатто ӯро аз ҳуш беҳуш намояд. Ва дар ин ҷо бубинед Артем Таррақсов ишора ба он дорад ки рақиб бояд дар кунҷи дигар истад ва Ҷаҳонгир умуман самти ҳаракати хешро дигар кунад. Лад бардоштани Ҷаҳонгир ҳатто мухлисонро мегӯяд ки гуҷо аст бубинанд. Имрӯз мухлисон ҷамъ омаданд, аммо ҳамон ҳунари зебое ки дар муҳорибаҳои омӯхтааст имрӯз бояд Ҷаҳонгир дар ин ҷо нишон диҳад. дӯстони азиз, ноҳияи Данғара аст. Ин марҳилаи панҷуми ҷоизаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ аст ки дар ин макон бори нахуст баргузор мегардад ва бештари мухлисонро ба ҳам ҷамъ овардааст. Шабакаи варзиш Сифати HD бо шумо аст. гариб ҷон дар ин ҷо шояд лад бардоштани намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон шуморо ва иштиром овардааст. ман мехостам ки як лаҳзаи таваққуф шуд дар ин мубориза ё дар ин қозмоӣ ба он хотире буд ки ҳамон зарбаи пое ки аз ҷониби варзишгари Ӯзбекистон буд ӯ ба ҳамон пешонии варзишгари тоҷик расид ва якам ҷароҳат лад бардошт ва акнун баъд аз он ки ёрии таҷлии тиббӣ ба варзишгари тоҷик Ҷаҳонгир расонида шуд, ӯ акнун ишора мекунад ки тайёр аст қозмоиро идома бидиҳад ва акнун мебинем ки ҳамон имконияте ки Ҷаҳонгир дошт варзишгари тоҷик бар аъло аз уҳдаи ана ҳамон фурсат баромада натавонист. ҳамон фурсате ки дар лаҳзае дар болои партер бояд истифода мекард варзишгари тоҷик натавонист бар маъло истифода кунад. акнун як зарбаи дасти чапаш ба ҳадаф расид ва боз аз ҷониби варзишгари Ӯзбекистон ҳам чанд зарбаи дигар зада шуд. бубинед ин ҷо яке паси дигаре аксуламал нишон медиҳад ҳарду варзишгар, аммо дар ин ҷо боз ана ҳамон усуле ки боз дер интизор буд гӯем барои варзишгари тоҷик хато намекунем, чунки ана ҳамин гуна усулҳоро ӯ метавонад ба мавриди истифода кунад. ва боз бубинед дар ин ҷо ҳамон мураббии харватӣ ки онҳоро қабл аз оғози ин қувозмоӣ дар машғулиятҳои дастаҷамъӣ тамрин медод, мураббии харватӣ аллакай дар ҳамон канори ринг ё дар канори ҳашткунҷа ба ӯ машварат медиҳад ки чӣ гуна истифода кунад. дар ин ҷо Артем метавонад ҳар ду бархезад дар ҳолате ки агар
ҷаҳонгир ҳаракат накунад худро аҷиб. Бале, дидед акнун имконият аз даст рафт. ҷаҳонгир метавонист дар инҷо ҳаракат кунад, вагарна Артём маҷбур мегардад дар асоси қоидаҳое ки муҳорибаҳои омехта аст дар ҳолати таваққуф кардан. Нобаста ин муҳорибаҳои омехта аст, яъне нобаста аз ӯ ки дар кадом мавқеъ қарор дорад, дар ин ҳолат метавонад ки бубинед ҳолати боз ҷорӣ гардидани хун барои ҷаҳонгир имконият намедиҳад. Боз ҳам метавонад ки Артём таррасиф, на танҳо Артём, дигар дороне бошанд маҷбур мешаванд бархезонанд. ҳолати аҷиб, бисёр ҳолати хатарнок барои ҷаҳонгир, ҷорӣ гардидани бисёр бештари хун фикр мекунам ба кори ӯ низ халал мерасонад ва ӯро то ҷое метавонад хаста ҳам намояд. бале ва акнун боз ҳамон лаҳзаи таваққуф ҳам дар ин қувозмоӣ дида мешавад ва дақиқаи охири қувозмоӣ ҳам пас аз чанд лаҳзаи дигар дӯстони азиз пушти сар хоҳад гашт ва агар дар ин ҷо аз лиҳози бартарӣ зарбаҳо ва ҳар гуна ҳаракатҳое ки дар болои ринг ё ҳашткунҷа варзишгарон иҷро мекунанд, агар якам назар кунем, дида андузем, воқеан дар ин ҷо бартарии варзишгари ӯзбекистонро бармаълум эҳсос хоҳем кард. аммо чанд зарбаи обдори варзишгари тоҷик низ дар ин ҷо аз мадди назар дур нестанд, аммо бештар зарбаҳое ки ба ҳадаф намерасиданд варзишгари тоҷикро то ҷое хаста мекарданд. ҳамин хел нест, чун дар варзишгарон бо тамоми ҳастӣ зарба мезананд, агар зарбаи онҳо ба ҳадаф нарасад, тибқи ҳамон гуфтае ки иброз медоранд, гӯё ки ана ҳамин ҳам онҳоро ба хаста мекарда бошад. алакай фахриддин намоядаи ӯзбекистон омӯхтааст варзишгари моро 100%. ӯ медонад кадом мавқеъро ишғол намояд, кадом яъне фосила бояд байни онҳо бошад ва чӣ гуна ӯро қабул намояд. ин алакай аз зарбаҳои номувофиқи ҷаҳонгир вобастагӣ дошт ки дар он ҷо натавонист муваффақ гардад, дар ҳоле ки ҷаҳонгир имконияти хуб дошт. боз ҳам ман мегӯям мактаби хуби партерӣ Аъзам Хокиров барои бояд имконияти хуб медод, аммо ман намедонам Аъзам Хокиров ҳам намоядаи Хорватӣ ки як ноҳ зиёдтар онҳоро дар додааст, то ҷое ба як эҳсосот гирифтор шуданд. онҳо мехоҳанд бубинанд зарбаҳое ки омӯхтаанд охир куҷо шуд. ҷаҳонгир бояд онҳоро омӯзад, онҳоро истифода барад, вагарна дар толор чӣ қадар зарба занӣ, ин бефоида аст. ин ҷо маконест ки муайян месозад ки муваффақ аст ва ки дар ин ҷо боинад ҷаҳонгир навбати дигар хос аспой дорад. дар ин ҷо ҳатто хайфноктарин боаст ба ҳар усуле ки варзишгари тоҷик мехоҳад як аксуламал нишон диҳад бар муқобили варзишгари ӯзбекистон, ӯ бар муқобили усулҳои ӯ низ ягон амал мекунад. ва аллакай 10 сония дигар то анҷоми раунди дуюм ҳам боқӣ мондааст. дӯстони азиз, ва ин ҷо воқеан зарбае ки на инҷа зарбаи ба ҳадаф расид. мамнӯъ, зарбаи мамнӯъ, зарбае ки мамнӯъ аст. бале, на инҷо қоидаҳое мавҷуд ҳастанд ки бояд иҷро гарданд. ҳоло ҳайати доваронеро муайян мекунанд. ҳайати ҳам сардовар аст, ҳам доварони холис ҳастанд ки онҳо инҷо чӣ аст? шояд баъд аз ҳамон афтидани капаи варзишгари ӯзбекистон бале, инҷо зарба зада бошад. баъз аз зарбаҳое ҳастанд ки мамнӯъ ҳастанд. баъд аз капа афтидан умуман зарба задан мумкин аст. ҷаҳонгир хуб зарба мезанад, аммо ҷои мувофиқ бояд бошад. вале ҳамон лаҳза фурсат фаро расид ва варзишгари тоҷик ин фурсатро аз даст надод, фавран зарба зад ва сонияҳои башумор тамом, раунд ба анҷом расид. ва бубинед чӣ гуна дар охири қувозмои варзишгарон боз бо ҳамдигар як самимият доранд. акнун дар ин ҷо қазоват дар дасти доварон хоҳад буд ки кадоме аз варзишгаронро афзалтар медонанд. ман тарассуф ин ҷо иброз дорад тавассути имоми ишора ки яъне ҳолате ки хам шудан ва капа аз даҳон афтидан зарба задан барои ҷаҳонгир на он қадар мувофиқ аст. аммо боз ҳам мо такя ба ҳалномаи доварон интизор ҳастем, ҳамеша пирӯзиро интизор ҳастем. шояд дар ин ҷо шумораи зарбаҳои ҷаҳонгир зиёд буд ва пирӯз гардем. ҳоло мунтазир мешавем. Уважаемые дамы и господа, у нас есть судейское решение. И в этом бою единогласным решением судей после 2 раундов победу одержал боец из синего угла Мардиев Фахриддин, Узбекистан. Для награждения бойцов в ринг приглашается генеральный спонсор турнира Тахиров Зайырджон. акнун дидед зарбаи мамнӯъам ба кор нарафт ва дар ин ҷо Фахриддин Мардиев
68 кило. ҳамон усулҳое ки дар болои партер ё дар болои мат иҷро кардани ҳамон гуна усулҳо роиҷ аст. муин ғафуров ҳамон усулҳоро бубинед зарбаҳо низ мегузаронад ва Мурод Алӣ дар ин маврид шумо чӣ гумон мекунед? оё қабл аз анҷом ҳам метавонад таслим кунад ҳарифашро? бале дар ин ҷо аслан агар бубинем унвони Муин Ғафуров чемпиони ҷаҳон аст дар риштаи самбои муҳорибавӣ ва бисёр осон бубинед ҳолати ла додани дастро муваффақ мегардад ва хеле рақиб дар ҳолати ногувор аст. фикр мекунам ин бисёр ҳолати аҷиб аст барои Муин ба даст овардани ғолибият. хеле мавқеи хубро хош гирифтааст ва ҳолати ла додани даст ҳамин тариқ Муин Ғафуров дар ин ҷо ғолибиятро ба даст овард. акнун аввалин пирӯзӣ аст ки Муин Ғафуров ино ба даст овард. бале ин аввалин пирӯзӣ ва ёдовар мешавем дӯстони азиз. дар ҳамон лаҳзаҳои аввал дар дақиқаи сеюми қувозмои Муин Ғафуров тавонист ки ғолибиятро туфайли ла додани дасти ҳарифаш ба даст биёрад ва хотиррасон мекунем ки ин қувозмоӣ дар марҳилаи гран-при ҷоми осиё оид ба самбои муҳорибавӣ баргузор гардид ва акнун Муин Ғафуровро дар марҳилаи финалӣ тамошо хоҳем кард. На первой минуте, 44-й секунде первого раунда, победу болевым приемом одержал Муин Таджик Ғафуров. дӯстони азиз, акнун ба хотири Муин аст ин кавкубиё. хоб дӯстони азиз, акнун мо рақобати аввалро дидем. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муин Ғафуров бо рақиби хеш аз чинӣ баромад кард ва ҳунари зебо нишон дод ва рақобати дуюмро инҷо барои мо муаррифӣ мекунанд ва мо мунтазир мегардем рақибонро барои омодагӣ дар инҷо ва ҳолати хеле ҳам зебо. Уважаемые дамы и господа, вам предстоит увидеть бои в матчевой встрече между сборными командами Таджикистана и Узбекистана. И я с удовольствием вызываю в ринг участников первого матчевого боя. Весовая категория до 68 килограммов. В красный угол приглашается из Таджикистана Джахангир Тахиров. Он является бронзовым призером чемпионата Азии по панкратиону 2014 года. Его профессиональный рекорд – 2 победы, 2 поражения. Его боевой вес – 68 килограмм, рост 170 сантиметров. Джахангир Тахиров. И в синий угол ринга добро пожаловать из Узбекистана Мардиев Фахридин. Мардиев, Узбекистан. Он чемпион Азии по универсальному бою. Его профессиональный рекорд – 7 побед, 1 поражение. Вес 69 килограммов, рост 173 сантиметра. Фахридин Мардиев. Рефери в ринге Артем Тарасов, судья международной категории. дӯстони азиз, ҷуфти дуюм акнун дар ин ҷо вазни 68 килоро муаррифӣ мекунад. ҷаҳонгир Тоиров, яке аз варзишгароне ки қаблан дар ҳайати клуби варзишии Taj Fighter тамрин мекард, ҳоло дар клуби варзишии Истиқлол. рақиби ӯ Фахридин аст аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ки аз кунҷи Кабут аст. хоб дӯстони азиз, бубинед ҳоло оғоз гардид рақобат ва ман дар бораи Ҷаҳонгир чиро медонистам. Ҷаҳонгир дар мусобиқаҳои мухталиф аз ҷумла дар ҷумҳурии исломии Эрон, дар Россия чанд маротиба ман ҳамроҳ будам ки дар онҷо ширкат варзид ва ба қадре дар росто баъзан партере ки аз азам хокиров омӯхтааст хуб аст, аммо дар муқобили чунин рақиб бисёр ҳам мушкил аст барои Ҷаҳонгир, чунки дар ин чунин бубинед ин ҳолате аст ки Ҷаҳонгир яъне ғайрикасбӣ зарба мезанад. Он бояд ҳамеша мунтазир гардад ва ҳолате ки албатта хубтар, қулайтар бошад фикр мекунам. бале бале ва тибқи ҳамон нишондод ё омори расмӣ намояндаи Тоҷикистон Ҷаҳонгир дар мусобиқоти сатҳи бонуфузи байналмилалӣ 2 бурд ва 2 бохт дар корнамои варзишиаш дорад. варзишгари Ӯзбекистон бошад 7 бурд ва 2 бохт дорад. ва бубинед аз ҳамон лаҳзаи аввал ки гуфтед ҳамон самти зарба заданаш гӯё ғайрикасбӣ бошад Ҷаҳонгиро, яъне ин ҷо то ҷое ба назар ҳам мерасид
ва бубинед ҷаҳонгир бубинед дар инҷо ҷаҳонгир баъзан зарбаҳое мезанад ки таваккалро ихтиёр мекунад. Дар инҷо бале таваккалӣ бале чунин зарбаҳо ба кор намеояд. бояд ҷаҳонгир хубтар дарк кунад рақибро, чунки паҳлавонони ӯзбекистонӣ бисёр тавассути ҳам зарба хубтар аст, ҳам дар гӯштин бисёр ҳам олӣ ҳастанд. онҳо бисёр ман дидам дар аксар мусобиқаҳо ба тавассути гӯштӣ низ ба кор мебаранд. аммо барои ҷаҳонгир бубинед меомӯзад рақиб ҷаҳонгирро чӣ гуна меомӯзад. сараввал чун мебинад ки ҷаҳонгир дар чунин муҳит бояд бештар баромад кунад, чунки таҷриба гирад. бубинед рақиб хеле қавӣ аст ва ҳолати буғӣ карданро ҳатто мехоҳад истифода барад. барои ҷаҳонгир бошад лозим аст аз ин ҳолати ногувор барояд, вагарна мушкил аст. бале бубинед дар ҳамон сонияҳое ки ҷаҳонгир мехост аз пои ҳарифаш дорад, яъне усули гӯштини тарзи озод ё юнону римӣ ба ибораи дигар фарҳангиро истифода кунад, вале варзиши ҳарифи ӯзбекистонӣ ӯ фавран аз ҳамон гардани ӯ дошт, яъне ӯ ҳам усули буғӣ карданро ба маврид мехост истифода кунад. бубинед ҳамон тавр ки ишора кардед ҳарифашро фавран омӯхт аллакай. ман барои ҷаҳонгир ҳеҷ вақт маслиҳат намедодам барои росто кор кардан. бубинед дар росто на он қадар муваффақ аст. шояд часпише ки аъзам хокиров дар фардер бисёр маҳорати баланд дорад, барои шогирдон ӯз меомӯзад. бояд ҷаҳонгир ҳарчи бештар кӯшиш кунад даст ё буғӣ карданро истифода барад, вагарна барои ҷаҳонгир зарба задан таваққуф кардан аллакай нишон аз он аст ки андак ҳарос аст. бояд ҷаҳонгир чун шере ки дар клуби варзиши истиқлол таври кардааст, бале шер ин анамон шер ҳам худ рамзи пирӯзӣ, рамзи мубориза аст. бисёр ҳамо дар симои шер бисёртар ҳамон беҳаросӣ, бисёр далерӣ, ҷасурат ва боз ҳам анамон бисёр ҳолати баланди мардонагиро мебинем. бале яъне ҳамин гуна хислатҳои мубориз будан ба баҳри акнун боз ҳам ҷаҳонгир иштибоҳ кард, яъне баъзан рафтан бар муқобили рақиб аспои доштан. агар рақиб дорад инҷо ҳолати истиқбол аст мегӯянд, ба қавли русӣ встреча мегӯянд. бале рӯи ҳам дар ин ҳолат шояд бо зарбаи зону ё зарбаи пой ҳолати ногувор барои ҷаҳонгир шуданаш мумкин аст. ба ин хотир ҷаҳонгир бештар таваҷҷӯҳ намояд ва анамин ҳолати хуб аст барои ҷаҳонгир, хуб аст анамин ҳолатҳоро истифода барад, вагарна мушкил аст бо чунин рақибе ки қадар бубинед чӣ гуна ҳатто ба ҳуҷум мегузарад рақиб. бале фахриддинро доимо намояндаи ӯзбекистонро мебинам ки ба ҳуҷум мегузарад, аммо ҷаҳонгир бояд худро дифоъ кунад ва канор гирифтани ҷаҳонгир низ бештар ба кор намеравад. бояд ҳамеша яъне канор гирифтани мавқеъи хешро дорад, бояд ҳар ҷое ки мувофиқ бошад. мухлисон бармехезанд. бале бубинед чӣ гуна мухлисон бо шуру шавқ, яъне имрӯз ташнаи пирӯзии варзишгарони тоҷик ҳастанд. ана ин гуна усулҳои гашта задан, топ хӯрда, зарба задан ки дар навъи варзишҳои самбои муҳорибавӣ бисёр мухлисонро ба ваҷд меорад. инҷо варзишгари ӯзбекистон фахриддин як зарба иҷро кард ва бештар акнун бубинем ки варзишгари тоҷикистон ҳамон тавр ки ҳамсӯҳбати ман ишора карданд зарбаҳои таваккалӣ мехоҳад гузаронад ва дар ҳолати партер чун аз мураббиаш ё устодаш аъзам хокиров омӯхтааст, бояд бештар ба ҳамон усулҳои партерӣ такя кунад, чунки ҳарифи ӯ ҳам бениҳоят чусту чолок менамояд. бубинед ҳатто бубинед ҳуҷумҳои пайвастаи намояндаи ҷумҳурии ӯзбекистон ҳар лаҳза ба чашм мерасад ва ҳамеша ҳуҷум самти ҳуҷуми хешро гирифтааст, аллакай омӯхтааст ҷаҳонгирро ва медонад ки дар куҷо зарба занад ва кадом вақт барои қулайтар аст. бубинед гаштаи баргашта зарбаҳои ӯ, аммо ҷаҳонгир боз ҳам иштибоҳ мекунад. бояд ҷаҳонгир мавқеъи хешро дошта бошад, бояд яъне ба таври касбӣ зарба занад. ана муҳим чӣ аст? раунд ба анҷом мерасад. аммо бале раунди аввал ҳам ба анҷом расид. ёдовар мешавем ки қувозмоиҳо аз 2 раунд 5 дақиқагӣ иборат ҳастанд ва ҳарифи ӯзбекистонии варзишгари тоҷикистон низ нисбатан қомати баландтар дорад ва шояд аз ҳамин лиҳоз ҳам бубинед ӯ нисбатан дар таносуби яъне ҳуҷум як бартарӣ дошт ва аз ҳамон сонияҳои аввали қувозмоӣ ба хати ҳуҷум мегузашт ва варзишгари тоҷикистон дар ҳамон раунди якуми қувозмоӣ бештар хати дифоъро ихтиёр карда буд. дар бораи ҷаҳонгир ҳаминро медонистам. ҷаҳонгир қаблан дар клуби варзишӣ таҷфайтер машқ мекард. ман борҳо бо Аҳтам Хокиров ҳамсӯҳбат гаштам ва доири ҷаҳонгир мепурсидам. ҷаҳонгир дар толор хуб машқ мекунад. ман бори саркашӣ кардани ҷаҳонгирро аз толор надидам, аммо салом алейкум, хуш омадед ба Дангара.
Добрый вечер, дорогие друзья! Добро пожаловать в Дангару. Сегодня здесь, на улице, прохладно, но я уверен, что здесь, в этом зале будет не только тепло, но и жарко. И начало положат ваши аплодисменты. Давайте разогреем и себя, и этот зал вашими оглушительными овациями. Дангара – слово из 7 букв. Но это слово имеет важнейшее значение для независимого Таджикистана. Дангара – земля, где родился лидер Таджикистана Эмомали Рахмон, за которым идет весь таджикский народ. Дружественно, с улыбкой идет по дороге счастья, благополучия и процветания. Дангара – это земля благородных и мужественных представителей Таджикистана. Добро пожаловать в Дангару, уважаемые друзья! Welcome to Dangara, dear friends! Сегодня здесь, в этом ринге, в этом замечательном спортивном комплексе пройдет поистине великое событие. Битва за титул Исмаили Самани 5. Уже 5-й год подряд проходит этот турнир, на который приезжают сильнейшие бойцы с самых разных уголков планеты. Сегодня к нам приехали гости не только из России, Узбекистана, но даже из Бразилии, из Китая, из Афганистана. Сегодня здесь будет по-настоящему жарко. Но прежде чем мы начнем наш турнир, позвольте мне представить вам организаторов и спонсоров сегодняшнего мероприятия. Организаторы турнира – Лига боевого самбо и бойцовский клуб «Истеклол». Генеральный спонсор – «Золотой ключ». Официальный спонсор – «Формула-55». Спонсоры турнира – рынок «Карвон», телевидение «Варзиш Спорт», Кахи Малика, Лининг, кинотеатр «Кайхон», Точикон Холидей и Мегафон. Под ваши аплодисменты, дорогие друзья! И сейчас позвольте мне под звуки фанфар пригласить в ринг участников сегодняшнего события. Уважаемые друзья, встречаем сборную Таджикистана и сборную Республики Узбекистан. Сегодняшних событий. Вот они, настоящие богатыри, бойцы, которые, не щадя себя, проливая пот и кровь, тренировались, готовились к сегодняшнему событию. Сборная команда Республики Таджикистан! И здесь, на гостеприимной и дружеской земле Таджикистана, мы встречаем наших друзей, но сегодня соперников. Это сборная Республики Узбекистан. Дамы и господа, позвольте мне пригласить в ринг председателя комитета по делам молодежи, спорта и туризма при правительстве Республики Таджикистан. Пожалуйста. И также в ринг мы приглашаем президента Лиги боевого самбо Ахтама Хакирова. салому алайкум дӯстони азиз, меҳмонони гироми қадр. Ман ҳар яки шуморо ба диёри зебоманзари Данғара хушомадед мегӯям.
умедвории комил дорам ки бозии имрӯза барои таҳкими дӯстӣ миёни халқҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон созгор мебошад ва барои ташкилкунандагон ҷиҳати ташкили чунин як чорабинии сатҳи баланд ман арзу сипос ва миннатдорӣ баён мекунам ва ба шумо варзишгарони муҳтарам барои расидан ба ҳадафи олӣ яъне қаҳрамонӣ дар бозии имрӯза ман бароро бурдборӣ хоҳонам. Ташаккури зиёд. Дорогие друзья, давайте проводим бойцов. Им сегодня предстоит тяжелая работа. Пожалуйста. Под ваши аплодисменты провожаем бойцов. Это участники матчевой встречи между сборными командами Таджикистана и Узбекистана. Мы желаем вам удачи. Разогревайтесь, готовьтесь. Дорогие друзья, дамы и господа, Лига боевого самбо и ММА Республики Таджикистан и также бойцовский клуб «Истеклол» с гордостью представляют Гран-при чемпионата Азии по боевому самбо. Ladies and gentlemen, the Combat Sambo and MMA League of Republic of Tajikistan proudly presents the Combat Sambo Open Asia Championship Grand Prix. Первый бой. And the first fight in the category of 66 kilos. And to the red corner, please welcome from Tajikistan, Muin Tadjik Гафуров! Чемпион мира по ММА 2013 года. Чемпион мира по боевому самбо 2013-2014 года. Его профессиональный рекорд 10 побед, всего 2 поражения. Его боевой вес 66 килограммов. Рост 172 сантиметра. Muin Tadjik Гафуров. He is the MMA World Champion 2013. Combat Sambo World Champion 2013 and 2014. His professional record is 10 wins and only 2 losses. His weight is 66 kilos. Height is 172 centimeters. Muin Tadjik Гафуров! Ladies and gentlemen, and his opponent in the blue corner, please welcome from China, Zhou Tao. He is the MMA Dragon Cup champion in China. His professional record 8 wins and 2 losses. His weight is 66 kilos, height is 174 centimeters. Zhou Tao from China. И рефери в ринге, судья международной категории Артем Тарасов. Итак, пожали руки. Внимательно слушаем команду. Затылки бьем, позвоночный столб бьем, в пах не работаем. Колени. Ассаламу алейкум, дӯстони азиз. алоқамандони варзиш. Акнун гузориши мо аз ноҳияи Данғара, аз марҳилаи панҷуми ҷоизаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ манзури шумо мегардад. Инҷо Муин Ғафуров аз кунҷи сурх бо рақиби хияш аз Чин Ҷаотао ҳар ду ин варзишгароне ҳастанд ки дар яке аз ширкатҳои бонуфузи One FC баромад мекунанд. Акнун бибинед Муин ба ҳуҷум гузашт, дар ҳол тавассути пой ва даст бисёр қавӣ аст ва оҳо ин барои Муин имконияти бештар дод. Дӯстони азиз, акнун бале бори дигар хуш омадед ба маҷмӯаи варзиши ноҳияи Данғара. Дӯстони азизу арҷуманд ва муҳорибаи аввалине ки дар ин толори бошукӯҳи варзишӣ сурат гирифт, ин ҳамон чеҳраи шинохтаи варзиши тоҷик Муин Ғафуров аст ки борҳо дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ана ҳамин гуна муҳориботи омехта ё самбои муҳорибавӣ Тоҷикистонро намояндагӣ кардааст ва ёдовар мешавем ки дар ин ҷодовари дараҷаи байналмилалӣ Артем Тарасов ин қувозмоиро ҳакамӣ мекунад ва Муин Ғафуров дар ҳамон лаҳзаи аввале ки ба ҳарифаш наздик мешуд аллакай як ҳайкик гузаронид, баъдан ҳамон дар ибтидои рақобат текдауни аввал низ ба номи ӯ навишта шуд. Акнун дар ҳолати партери низ мо медонем ки Муин Ғафуров як маҳорати воло дорад ва акнун ба ин ҳашкунҷа дигар аст, тамоман дигар аст, толор дигар аст, аммо маҳорат нишон додан дар ин ҷо умуман дигар аст. Бибинед Муин чӣ гуна касбия зарба мезанад ва ҳатто ба саросимагӣ роҳ намедиҳад, аммо барои ҷоҳонгир лозим аст ки мактаби бузурги
این клубҳои варзиширо аз қабили тач файтер ва клуби истиқлолро омӯзад ва дубора зарба занад. Ва агар на бо чунин зарбаҳо, бо чунин ҳуҷумҳо ман яъне пирӯзии ҷаҳонгирро дур мебинам. ба ин хотир ман раунди аввалро ба манфиати намояндаи ӯзбекистон мебинам. ва агар чунин раунди дуюм агар ҷараён гирад, пас зафар барои ҷаҳонгир хеле дуртар аст. ман намехоҳам ки ҷаҳонгир мағлуб шавад. ман ҳамеша тарафдори он ҳастам ки имрӯз ҷавони тоҷик тавонад, аммо бояд нишон диҳад. то ҷое бубинед, аъзам хокиров вақте ки назди ҷаҳонгир омад, бисёр барои маслиҳат дод ки ҷаҳонгир ин шанс аст барои ту. шонсе аст ки имрӯз муваффақ гардидаӣ дар ватани хеш дар байни чунин мухлисон зарба мезанӣ ва ҳунар нишон медӣ. бояд ҳамеша зарба шавад. ҷаҳонгир бояд чун оташ аланга занад ва зарбаҳояш қавӣ бошад. аммо бибинед ҷаҳонгир ин навбат ба ҳуҷум мегузарад. шояд дар раунди дуюму имконияти хуб дорад. аммо як аз ҷониби дасти рости ҳарифаш аллакай як зарба қабул кард ва акнун ҳамин гуна зарбаҳо ҳастанд ки як нав шасти ҳарифро сустар мекунанд ва баъд ин васила варзишгаре ки бештар дар хати ҳуҷум аст метавонад ки зарбаҳои худро чӣ тавассути пой ва чӣ тавассути даст ба ҳадаф бирасонад ва ана ҳамон мушти обдоре ки воқеан тақдири ин қозмоиро ҳал кунад воқеан кам ба чашм мерасад аз ҷониби ҳарду варзишгар ва акнун боз ҳамон ҳолатҳои партерӣ ва аз чӣ бошад муродали ки дар ҳамон лаҳзае ки ҷаҳонгир мехоҳад ки ба ҷониби пойҳои ҳарифаш ҳуҷум кунад, яъне дошта ягон усули сари китф ё аз болои худ ҳаво доданро иҷро кунад, ба ӯ муяссар намегардад. ман фикр мекунам инро албатта довари дараҷаи байналмилалӣ Артем Тарасов низ дар кардааст ки ин лаҳза назорат мебарад ва аллакай бубинед ҷаҳонгир ана акнун дар ин ҳолат фурсат фаро расида. бале акнун аз имконияти зебо анамон мактаби партерии аъзам хокиров дар ин ҷо бояд ба кор равад. вагарна бубинед ҳолати буғӣ кардан рақиб доштааст. хеле ҳолати номувофиқ аст барои ҷаҳонгир ва ҷаҳонгир аз ин ҳолат бояд дарҳол худро раҳо кунад ва зарба занад. вагарна чунин зарбаҳои поӣ бо зонуе ки аз ҷониби варзишгари ӯзбекистонӣ аст, ӯро метавонад дар як ҳолати нохуш оварад ва ҳатто ӯро аз ҳуш беҳуш намояд. ва дар ин ҷо бубинед Артем Тарасов ишора бар он дорад ки рақиб бояд дар кунҷи дигар истад ва ҷаҳонгир умуман самти ҳаракати хешро дигар кунад. лад бардоштани ҷаҳонгир ҳатто мухлисонро мегӯяд ки гуҷо аст бубинанд имрӯз мухлисон ҷамъ омаданд, аммо ҳамон ҳунари зебое ки дар моҳрибаҳои омӯхтааст имрӯз бояд ҷаҳонгир дар ин ҷо нишон диҳад. дӯстони азиз, ноҳияи Данғара аст. ин марҳилаи панҷуми ҷоизаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ аст ки дар ин макон бори нахуст баргузор мегардад ва бештари мухлисонро ба ҳам ҷамъ овардааст. шабакаи варзиш сифати HD бо шумо аст. гариб ҷон дар ин ҷо шояд лад бардоштани намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавоби шуморо ва иштиром овардааст. ман мехостам ки як лаҳзаи таваққуф шуд дар ин муҳориба ё дар ин қозмоӣ ба он хотире буд ки ҳамон зарбаи пое ки аз ҷониби варзишгари ӯзбекистон буд ӯ ба ҳамон пешонии варзишгари тоҷик расид ва якам ҷароҳат лад бардошт ва акнун баъд аз он ки ёрии таҷлии тиббӣ ба варзишгари тоҷик ҷаҳонгир расонида шуд, ӯ акнун ишора мекунад ки тайёр аст қозмоиро идома бидиҳад ва акнун мебинем ки ҳамон имконияте ки ҷаҳонгир дошт варзишгари тоҷик бар аъло аз уҳдаи ана ҳамон фурсат баромада натавонист. ҳамон фурсате ки дар лаҳзаи дар болои партер бояд истифода мекард варзишгари тоҷик натавонист бар маъло истифода кунад. акнун як зарбаи дасти чапаш ба ҳадаф расид ва боз аз ҷониби варзишгари ӯзбекистон ҳам чанд зарбаи дигар зада шуд. бубинед ин ҷо яке паси дигаре аксуламал нишон медиҳад ҳарду варзишгар, аммо дар ин ҷо боз ана ҳамон усуле ки боз дер интизор буд гӯем барои варзишгари тоҷик хато намекунем, чунки ана ҳамин гуна усулҳоро ӯ метавонад ба мавриди истифода кунад ва боз бубинед